ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб тамошобинони канали Сауду ТЖ. Имрӯз 10 апрели 2026 сол рӯзи Саиди ҷама муборак бошад. Дӯстони гиромӣ, худованд доимо сарбаланду обод бошед. хонаҳо мешавад имрӯза обши 10 дона хона ҳастай. хона дорем бо тариқи кредит. хона дорем ки ба кредит ва мошинам қабул мекунад ва нархҳо аз 70 000 сомон дӯстони азиз ки дар видеои имрӯза бо диққат тамошо кунед. хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон навортон кардем. Тамошо кунед. обши 10 дона хона, квадратҳои майда, калон, сотиҳои майда, сотиҳои калон ҳархела ҳастае ки баҳри шумо. баъдан барои қаблии реклама, шояд хона, заминаи мошин, квартира, аппарат, чизе ки мақсад барои реклама дорен, дар WhatsApp метонен муроҷиат кунен. навора шурӯъ мекунем то охир тамошо кунем. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. ашри ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами навораи Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария даромада тамошо кунед. салому алайкум дӯстони азиз, кадоми шумо хона, квартираҳои фурӯш дорен, пас ба мо муроҷиат кунед. навораи мо дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram паҳн мешавад ки ҳар рӯза навор дорем бача азиз. омада хонаҳотона профессионали навор мекунем, профессионали монтаж мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. WhatsApp мо дар рӯи экрани шумо, YouTube, TikTok, Instagram дар хизмати шумо. Савдо дар Сауду ТВ дӯстони азиз. бардори азиз, нисбати ҳами ака бетараф набошен. мега ки ассалому алайкум, мада хона лозимай аз тарафҳои Бухтар, Уяли, Хурусон, Сеюм Адиление, Биби Хурам, Қизилқалъа, Навбуд, Хундон, Ҳаёти Нав, Чорбоғ, Пахтакор, Партадил, карочи аз ҳами тарафҳои вилояти Хадлон мада хона дар кор. агар бо кредит боша, агар бо беҳтарин мешава. ина дӯстон, кадомитон мисол аз нафаре ки хонаҳошона фурӯхтанияю қасаросима нест. ин ҳами шахсият мега ки мада гарени важнияй, ма бояд хона бигирем, дар WhatsApp муроҷиат бикунем. мегзарем ба аввалин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. бардори азиз, 280 000 сомон ду этажай нигоҳ куненда. ду этажай, ду хонагаҳай, як сотиқ замин дорад дар поёни корвонай дар шаҳри Душанбе. 280 ҳамега муомила дора бо иншоалло. рақамҳои 57 09 аз нуми канали Сауду ТЖ метонен ҳозир занг бизанен. масъалаи ремонтоша бигирем. агар чихеле ки дидесен кадом ҳолат қарор дора, хаттон шоҳиден ки тарафҳои Душанбеда нарх наво гарени қиматай. хонара бинен чихелай. як сотиқ замин масоҳат, ду этаж, ду хона, поёни корвон, шаҳри Душанбе, 280 000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, занг бизанед. агар хоҳем ки хонаҳои арзон зиёд боша, дар канали Сауду ТВ ҳай, Сауду ТЖ ҳай, ҳамин наворда лайк кунен, комментария кунен, аз куҷо хона дар кортонед, тамом далши наворои ҷолиб аз тарафи Сауду ТЖ. дӯстони гиромӣ, нашоти хона занг бизанед. мегзарем ба дуюмин техникаи арзонаки равонкардагӣ. дӯстони азиз, нигоҳ кунед, арзонтарин техника дӯстони гиром меган ира. газ 53 дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ, деҳаи Навобод, солаш 91 ай, бензини газай.
коробкаш механика 38000 сомон. Ай бача нигоҳ кунен. сезони шолӣ, сезони гандам, сезони пая. Просто бачаҳо ку эта нишутка 38000 сомонӣ. акада сум дар кор ба ҳам худи арзонтар мон ки ҳамин савдо равова камбудӣ ҳал шава. мошинча кам гаштагиай, ҳуҷҷатош тамом шудагиай, расходникош яъне ки мошин мели чӣ кам беш кор дора, бисёр не, яъне ки серьёзни кор надора бачаҳо азизам. варианти алишиам ҳастай. хай ака ай набдан мега созай, агар ба шарти ки ягон портер бошам метавонем алиш кунем ё ки ба сум 38000 сомон муомила дора марамат занг занем. ва дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи наздиҳавлигӣ фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ наздиҳавлигӣ ҳастай ки дар ноҳияи рӯдакӣ рӯбарӯи мошинбозор 2 сотиқ, 3 хона, 1 то кухнӣ, 1 то душ, 2 та ҳоҷатхона, об, барқ доимӣ бо кирпичи, яъне ки бо кирпич сохта шудагӣ. дӯстони гиромӣ нагуфтанд кирпичи пухтай, кирпичи хомай, кирпичи яъне ки семенблокай иша мепирсен. ноҳияи рӯдакӣ шаҳри Душанбе 325000 сомон, 2 сотиқ, 3 комнатага. рақамошонда метавонен аз зуми канали мо занг бизанен. бардори азиз, аз кадом территория шумо дар хона дар корай? то чанд сотиқа, чанд квадрат дар корай, то чанд сомона дар корай? фақат навора стоп кунен, комментари яхшиту кунен, баъд далши навора тамошо кардан гирен. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрагаҳай, духонага квартира дар этажи чорумай, масоҳати 42 квадратни метрай, ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе. мега ҳозираша 450000 мегемша, 450000 мегемша, муомилаи соз мекунемша. рақамҳои 27 яъне ки 7727 ахири ватсапи соҳибмулк. ду хонаи фасон, ремонтош миёна. чӣ хел мебинен ами ҳолат кардагӣ бардор азиз. этажи чорум 450 та занг бизанед. видео чӣ хел дӯстон азиз? видео ҳастан нафаре ки аз канали мо хона харид ё ки хона фурӯхт ё ки ягон хонаҳои фурӯшӣ дорен, шояд комментария мекунен дар ватсап. аввали видео, ахири видео мегзорам ватсапи хидма. метавонен ки дӯстон муроҷиат кунед. омада худоҳад аз пешам профессионали навор мекунем, дар рекламаҳо мегзорем. мегзарем ба панҷумин хонаи наздиҳавлигӣ. 250000 сомон дӯстон азиз, 2 комнатага, 2 сотиқ замин дар Душанбе, дар ноҳияи рӯдакӣ. ҳавли фурӯшӣ иборат аз 2 хона, баня, ҳоҷатхона, ҳавзи об, 2 сотиқ замин, об свет ҳаст. хулоса срочно фурӯхта мешавад. 250000 сомон боз муомила дора. наздикии заправкаи Фирӯз аст ку дар пеши мошинбозор. ана ҳамин ҷай дӯстон хона. аз тални маълумотша метавонен телефон кунен, акара чахчах кунен. мегзарем ба шашумин хонаи наздиҳавлигӣ 2 этажа. дӯстони азиз, хона мега 2 этажай, 5 комнатаҳай, 3 сотиқ замин дора. дар кӯчаи Умари Хайём, ноҳияи Фархор, дар районай. дӯстони азиз, 265000 сомон нарх. 2 этаж, 5 комната, 3 сотиқ замин, 265 та. 7700 рақами соҳибмулк. дӯстон азиз, боз маълумоти бештарша метавонен занг зада бигирен. анаи хона дӯстон беҳтарин хонаҳай, беҳтарин вариант барои харид кардан марамат занг бизанед.
дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор пешина гурхӯрда буд ку дӯстон. Ана ҳамиҷа қарор дора. 225,000 нарх дора дӯстон азизам. 225 нархи беҳтаринай ремонтоша бинен. Фасона кай дӯстон азизам. пешинаш гурхӯрда, деҳаи Чаманзор, шаҳри Ваҳдат. далши астални маълумот рақамҳои 1194 метавонен занг занен. хонаҳо дӯстон падъабояй. шпаклёвка, краска, дар, тиреза, стяжка. хулоса хона тайёр, яъне ки ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ дӯстон. астални маълумотша метавонен дӯстон занг занен. ва дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. 70,000 сомонӣ дӯстон азиз. 70,000 сомон, дуҳуҷрага, 8 сотиқ замин, деҳаи Чимтол аст ку дар ноҳияи Моминобод. Маманабадский област, ноҳияи Моминобод. 70,000 сомон, срочна фурӯшӣ, духона баня дар дарун. Подвал дора. хона дар ноҳияи Моминобод, деҳаи Чимтол. аз роҳи калон 500 метр боло. ҳуҷҷатош ҳастай 100%. обсвет дора рӯ ба рӯи. хоб хулоса ки рӯ ба рӯшра чӣ меган, шароитҳои хулоса беҳтарин. фақат хона харо занг зана. илтимос барои интерес нанависен. 70,000 сомон. ва дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 245,000 сомон. 245,000 сомон, як ҳуҷрага дар этажи аввал, масоҳати 30 квадратный метр. Космонавтов аст ку дар Бустон, Гулистон, Қайроқум, Чкаловск. якчанд намуд ном дорад дӯстон. 245,000 сомон. хона дар маркази шаҳр қарор дорад. дар назди бозори Помир, наздикии мактаб, Садиқ, институт, боғи Садриддин Айнӣ, балниса, сари роҳи Калон, дар назди театри Пушкина қарор дорад. 245 та марҳамат занг занед. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. мошин қабул мекунем, кредит метем, мега соҳибхона. ин проект бачаку дукомната квартира ҳастае ки дар этажи шашум, 43 квадрат, повороти Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрика, шаҳри Душанбе. кредит метем, мошина мегирем, қабул мекунем. 222,000 сомон, 5385 рақамҳои соҳиб мулк. дӯстони гиромӣ, марҳамат занг зада буздалши маълумотша бигирен. дӯстони азиз, лайкотона гузорен. дӯстон, дар канал подписатсия кунен. дӯстон, комментария кунен. ва агар навор маъқул шид, нависен ки наворотон созаӣ. ягон камбуд бошам, дар комментария нависен. аз куҷо хона, замин, мошин, квартира дар корай, комментария кунен. хона, мошин ва квартираҳои фурӯшӣ боша агар, дар WhatsApp муроҷиат кунен. фақат WhatsApp-да бинависем бача, омада хонаҳотона наворои фасон мекунем, дар якчанд сайт рекламаш мекунем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудааги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.